салом алейкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат байнами рақамҳо занг занед, ҳатман шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соқ саломат бурда меоранд ширкати TJK Транс. Мара гӯшкӯ ҳамин дашканаи то ахир безона чӣ кунам? Мара гӯшкӯ дар ин ҳавои гарм бисёр нагар бира соягиё дар рафтамин мара бира то хона вол ман меохтам. Ҳечашам як иштидим доб доб доштодим доб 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 безока истагли ҳама ҷо мере доб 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 чӣ гапайда? Полиш хона Бачам биёед ё ки намеёед? Ман мерам агар фурӯша. Кучка. Устоҷон. Доб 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 доб. Бачам миёед ё ки намиёед охи? Ман мерам агар нехел куша. Кучка. Устоҷон. Доб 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 доб. Дик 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 дик. Сабла. Ача. Доб бекне. Хапа капса. Безока истагли ҳама ҷо мере доб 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 чӣ гапайда? Полиш хона Really?